салому алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, як мағозае ки беҳтарин ҳамаш наличи ҳастай барои шумо пешкаш мекунам ки ҳозир айни ҳол барои мактаб фарзандода либос харидан дар кораи сумка харидан дар кораи ман барои шумо кора осон кардам. сумкаҳоша аз ана мағоза метонед шумо бихарен. ҳамаша доран, наличи доран, номерои савдогар дар рӯи экранай, бо группа доран дар WhatsApp, ҳамаи чизошон бо ҳастад. дӯстони азиз, кадомида ки мехоҳад ки борошона тамошо кунанд, силкаи группашона дар поёни навор мемонам, дароен тамошо кунед, савдо кунед. Доставка доран, Россияда доран, Тоҷикистон доставка доран. беҳад сифатҳои хуб қати борои гуанжовай ай хитой борои качественнишай духтарода борои сифатҳои нақшшай метонен ки дастрас кунен. ҳамаш наличи ҳастай офлайн айда магазиншон хали бора хонада задагиян метонен шумо бо нархи арзон харидорӣ кунен. касе ки дута сумкаи ҳами савдогара мехара курси забони англисӣ тӯҳфа мешавад. ино муаллимаи забони англисӣ фарзанди ма ҳастай, медонен ҳама вақт номероша ма ҳамира реклама мекунам. ино ҳам бо бор доран, магазини офлайн доран, савдо мекунан борора аз хона. намихали сумкаҳои фасони хушрӯи борои гуанжо дар хона мефурӯшам. шумо агар харидорӣ кунен курси забони англисӣ, дута сумкара ки гирифтен, курси забони англисӣ пакети шумода тӯҳфа мешавад. барои ҳамин дер накунен, бегона накунен ва ҳам и сумкаҳоро мехарен фарзандода, сумкаҳои нағз, сифатҳои нағза, ҳам курс шумода падарка меша. фарзандои шумо як чиза меомӯзам, беҳтарине ки забони англисӣ бо и тӯҳфаи бениҳоят хубай шумода гӯё бепул меғалтаи сумкаҳо. доставка Россия доранд, Тоҷикистон доранд, тамоми ноҳия вилоятҳои Тоҷикистон ҳам ҳастанд. рӯшонда нависен, ҳамсӯҳбат шавен. инаи бинен реални ҳами боршонай чӣ хела ба қувватакай дастаҳошам бинен, даруншам бинен чӣ хел сумкаи нағзай. дӯстони азиз, барои ҳами ма чизои безеба ҳеҷ вақт барои шумо пешкаш намекунам. боз дар WhatsAppшон нависен, боз чӣ намудое ки бор дошта бошам барои шумо пешкаш мекунам. ман ҳозир ассортимент ҳами борошон шумода нишон додистам. ҳатто нихали бижутериҳои нағз доранд, соат, сумкачӯҳои майда, сумкаҳои калон, чӣ намуде ки шумода маъқулай барои занҳо, фарзандотон метонен рюкзакҳои нағз харидорӣ кунед. ҷиҳат кунен доставка мекунанд. боз мегӯм ки доставкаш тамоми Россия ва Тоҷикистонда ҳастай. духтаро дариҷа мирғ дар духовка кардам. мирға хай мариновача бисёр дар ҳамин наворон будак. дар мариновати мирғ намак, аввал намак мекунам, камтар мемонам, намака худашда бикаша, баъд ҳамроҳ мекунам мирчи сирхак, баъд мирчи сиёҳак, универсальни приправа дар болои ҳами ҳозир дидестем пошидагим, ана мира дар мирғ вақте ки ҳамроҳ мекунам мариноват кунида. хай бо ҳар кас ҳар хел мариноват мекунад. дӯстони азиз, бениҳоят ҳами мариноват кадаги ма бамаза мешава. дар ҳарорати 200 дар духовка мепазам. баъде ки камтар мирғам пухтак, мирға ма шав мариноват мекунам, саҳар 1 сутка меиста, ба куркума ҳамроҳ мекунам. духтаро дариҷа маъракаи падарҷонум будак, харид кардем, рафтем ай пайкар, ҳамаи чиза харид кардем. бо дар ҳамин рӯз обо қоқ шудаги бо. дӯстони азиз, ака пухтупаз кардани будем. ма пухтам, ма ду намуд пичони пухтам, ози нишон метиҳам. писочни ба мазаҳак рецепти рагалик монда будам, ана ме рецепт қати ду намуд кардам. инаҳа контейнерда беҳад ба мазаҳак буд. дамаш нима пухтам овардам. аиҷа бо харид кардем, барое ки о ҳамун рӯз қоқ шудагӣ буд. гуфтем ҳамаи чи тайёр аста, мехарем, як даҳа нон мекунем, дар ҳаққи падарҷонам дуо фотиҳа мекунем. нариҷа бо кӯдако харид кардагӣ будан ай магазин. бо гуфтам камтар распаковка кунам, барое ки нами распаковкаи бисёр вақт ман харид мекунам, фаромӯш мекунам, саросима меём, дигар даи гармӣ хушуд наметия. иҷада кондитсионер мондаги салқинак дар хона буд. ба гуфтам биё хай я распаковка чакунам, бина нархи навои ҳозирара. подписчикон бисёриҳош дур аз ватанан. наиҷа ёра ҳами пичониёра аз пайкар гирифтем, нархоша бинем, пеш кардам ки бинем. намиқаш 20 сомон, иш 37 сомон, арешкиш 26 сомон, анамо пахлаваш амо 8 дура ё 10 дура пачкашта 8 ба фикрам буд. байҷа қа шоколад гирифтем, нон, кулча, ам пайкар харидем. хушрӯбаи нону кулчаша, пичониш, пирожниш, ҳамаша амҷа гирифтем. чизош хушрӯи хали бо сифатай. баъд ай релаксу қандура гирифтагӣ будем, шоколадура.
релаксам чизош нағзе ҳамқай ки пухтупазош хали чиз надоран, пухтупазои хушрӯ надора релакс. Инай мармелача нишонте мега Зайнаб, ин ҳамро бо нишону дистам. И ҳалолай дӯстони азиз, мармеладои ҳалол. баъд даи ҷайни хали пирожниё гирифтем, меренгови чанд намуд хай. баъд гӯшберона сар кардем дӯстони азиз. гуфтам камтар навор кунам, тамошо кунем гӯшберони бамаззае ки очайма фақатам хали мекунам. гӯшта аввал обш то қоқ шуданша таф медиҳа. баъди таф додан обш қоқ ки шуд ана михел мешава, ба пиёзу болгарӣ ҳамроҳ мекуна, боз помидор камтар иноша як-ду бор таф медиҳему, ба помидора ҳамроҳ мекунем. ана михел меша дӯстони азиз. бинед чихе сочни бамазза, оби худашкати буромадагӣ. бениҳоят гӯшберони бо лаззат шуд. ҳаба приправа ина чанд намуд мурчу зира ҳамроҳ кардагӣ. дар инҷа ман дастархона соз кардам. келинмон таваллуд кардагӣ, медонед духтаро оли дахонаи очашаи чилиш бурай ба мебиёремш. ҷадамо вайне эклери ки дидеса келини калонимон пухтагина салатам гирифт овар ҷада мара ёрдам кардистай дикаса дастархона соз кардем. чизоша нимша ҳоли овардагӣ нестем, не тарбуз чизора реза кардагӣ набудем. гуфтем хаймак гуфтам биёя навор кунам ки ба мерам кухни корум бисёр мешава, аёдум мебурад дастархон мемуна. дига чихела саросима мешам. қати келинмон дикаса ба давомша кардем. очам фақат амо хӯрока пухт вай кард. меҳмонораш дад кардем. ина мехе дастархони хоксорона. духтаро як рӯзи дигарай ҳавлӣ рафта будем. ҳай ҳозир мо гармай духтаро тез ҳавлӣ мерем, барои куҷа бассейнай кӯдако бозӣ мекунанд. иҷа зани ҳеварам қати дикаса чӣ кардем. ба рецепти ма да каналам ҳаст ку ба ҳамун рецепт вай кардем. крилушкиёра KFC хонагӣ кардем ба мазза ба баракат. ҷа 2 кило вай буд крилушки будак хали ду пораиш мекунем. баъд смес тайёр мекунем. да смес тар карда ҳамо начинка тайёр мекунем, да ҳамо тар мекунем соус буряй. баъд да орд хали бо тар карда да алои баланд, да алои берун да хали дуд карда жаритиш кардем. ҳам ба мазза шуд духтаро. да каналам ҳастай ҳамин рецепти KFC ҳамаш духтаро ҳастай дар каналам, айсарш то охирша ҳастай. кадоме ки намедона ва ма силкаша мемонам ҳамин поёни видеода рецепт KFC менависем. дароим бо ҷада полнистша тамошо кунед чихе ма кардагиам беҳад хушрӯ меша, бамазза мешава. ма дар инҷа ки саросима кардем дига наворкунӣ фаромӯш кардам. ба яки да ёдум задак гуфтам духтаро як бори дига мотиватсия меша. як ягон кас мебина ҳавасш мекуна, тоза ки ҳалолак худ дар хонат мекунӣ мехӯрӣ. ма рости гап KFC ами дар Тоҷикистон ба ҳисоб рафтагим, барое ки ман мехоҳам ки худам бикунам ба мазза ба баракат. баъд мебинам аму чихе кадагием ку ҳамун мада хеле иштиҳовар мехӯрам. вақте ки дар як ҷои дига кадагӣ боша дили ма дур мерава. ҳамун чиза хурда хушрӯ наметонам, баъд намеравам. лучи мегӯм наравам ки ҳавай ба дили ма дур рафтан мегира. ҳамун чиза ҳатто хобша мебинам. намеха духтаро ҷа агаротои зани ҳеварма сёмка каду меҳнатошунана помидоро сарх шудестиян беҳад ҳаво гарм кадай бовар кунен қоқ шудестиян бо агани об метиян ҳар бегаҳ об метиян об дорана замин қоқ шудеста ай гармӣ бисёра бодринго қоқ шудан. бодринг қабаста буду бай резки гарми бад кард ҳама қоқ шуд қариб. хайнаи боимҷоно ҳасте ҷада боимҷона ина навор кастам иҷа балгари дыҷодай ҳамиҷай ҳаму парада бисёр вай шинондагиян занҷабил. хай медонем ки ҳавлӣ бозеби хуча дора ба меваву сабзавото. ҷа пишакчам қамара ғам додистайна майда ҳакая ман раҳ мегардум медавав сини пойма меоя бозӣ кунам мега мане ки ай пишак метарсам духтаро. ма ҳавая нигоҳ карда вай кардистам ки синим надаварес ки хеле яки медава метарсам. бо иҷа омадам бо айдумам иҷа омад ҷа ҷигорияй ҷадам бо помидорай ҳама чи ҳами тарафи ҳавлӣ бо ремон рафтистай. хайрем ҷа камакӣ навор кардам. раҳмат духтаро барои дастгирӣ, барои суханҳои хуб, барои мепурсен. муҳим ки шумо подписчико як оилаи ма шудагин мепурсен, суроғ мекунен. аз шумо худованд розӣ боша. аз ҳамаи шумо беҳтарин подписчико дорум. занҳои хуб дар канали ма ҳастанд. суроғ мекунен. ҳолиам бинен сливо ҳастай духтаро майда ранги вай болои камта чинданаш қина
суроғ мекунен. Раҳмат ба ҳаматон. лайк ҳам бимонен, духтаро дастгирӣ кунен. иншоалло ки бо наворҳои хуб аз пеш мешава. ҳозир дар хонаам нестам, рости гап фақат дар ҳавлием, барое ки гармай уҷа бассейне кӯдако бозӣ мекунанд, ака истироҳат кунанд дар вақти истироҳати 3 моҳашон. аллакай моҳи июлам тамом шудестай. ҷая рӯзи дига ошиба маза карда будам дар хона. и камтар пештар буд навори бе музика мешад. духтаро фақат худам гап задестам ки хеле шуд навор накардам, ётон кардам. барои ҳамин нахостам ки музика монам, гап занам қаттон. раҳмат барои ҳаматон. духтаро то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. фикрҳои худтона дар комментария бинависен. кадоми телеграми мара намедона, силкаша мемонам. духтаро обуна шавед. дар телеграм ма ҳар рӯз ҳастам, подписчиком қати гап мезанам. кадоме ки обуна нестай, обуна шавен. бештар ма дар уҷа ҳастам духтаро.